Биракои азиз, боз ҳам раст продажа, боз ҳам аксия дар мағозаи Престиж барои шумо. Нигоҳ кунед, худаш арзон буда, намехе буракои хушрӯра аксия кардагиян. Боз ҳам ҳозир аксия идона доран. Нигоҳ кунед, инамино 35 сомон шудагиян борои қиматӣ, лекин агар 10 та гирен ку 30 сомон метиҳанд. Мана марҳамат, ҳозир дигар чизошонам арзон шудагиян нишон метам. ҳатман тамошо кунед. Футболкачаҳоро диде, намаш бори гуанҷо ай 35 сомон ай 10 та гирен, мисол ҳар хела гирен 10 та шид алакайра 30 сомон ҳисоб мекунанд. бозори Корвон тарафи Тило бозор подвали шашм дарвоза ина лестница кати мефроен ана ми нуқтаи савдору барои мағозаи Умеда тамошо бино. марҳамат беҳад фасонакан хушруван размеро ҳамаш ҳастай. биёен ана ино нигоҳ кунед, духтаро худаш арзон шудаги буд, 20 сомон шуда буд. касе ки 10 та мегира ку ира 15 сомонӣ ҳисоб мекунанд. борои Престижа ҳама медона ки худаш бори ваяй гуанҷоаю бори Туркия беҳад сифатҳои хуб доранд борошон. марҳамат беҳад арзон шудагай. успед кунед, аксия идона успед кунед, биёен харид кунед. мана 35 сомоношонам ҳами хела 10 та гирен 30 сомонӣ мешад. инам буруко худаш 70-80 сума бурукай 35 сомон шудаги буд. ҳозир вақти 10 та шид бои 30 сомон мешад. мана ҷинсакора диден чихе хушрӯ, шортик, ҷинс, бурук, хулас чизе ки мебинен ҳозир аксия шудагай. ира бинен охи чихе фасонакан. мана дидена духтаро инуша инушта хушрӯвай, инуша инушта хушрӯвай. мана аксия идона мисол шумо мебиён чанд гудактонда мехарен датаи сетаи футболка алакай худаш 10 та меша иёра шумода 30 сомон ҳисоб мекунанд. марамат биёен. лабубу ҳозир мода шудагай. ҳамаи гудакон намха лабубура бозичаҳоша мепирсанд, либосоша меган. ина марҳамат дар Престиж омадай аксия 25 сомон. инамха футболкаи фасон чанд намудаш ҳастай ҳамаш 25 сомонӣ. марамат биёен тамошо бидани азиз. аз ин медонен чанд намудаш будай диден лабубура бинен ва ҳозир гудакако мегиранд ирае ҳушшон мерава ҳозир барои ҳами игрушка. хулоса биёен бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 6-му 7-ум дарвоза подвалш мағозаи Престиж. инам футболкачаҳое ки мебинен ку духтарона писарона манаи футболкачаҳо ҳамаш 25 сомон. марамат биёен. двойкачаҳора диден тамошо бино ира бинен бирмуда доранд аҷоиб хушрӯчая ҳам духтаронаш аст ҳам писаронаш 45 сомон. мана марҳамат бори гуанҷӯ беҳадам сифаташ нағзакакай аксияи беҳтарин. марҳамат 45 сомон. бозори Корвон тарафи Тило бозор подвали 6-ум дарвоза мағозаи Престиж. иҷа дайнаи платишко боша 35 сомон шида. мана футболкаи хушрӯ ана хел футболваяко ҳастай платишкои фасон ҳастай инош бошад 35 сомон. марамат каседа дар корай ҳатман Престиж биён. иҷа да инчунин шортику буруку ино чанд сумиян бирмудаю мана мана 85-90 сомон аксия шудагай размерои калон 50 сомон. мана марҳамат беҳад фасон беҳад зиёда интихоб. ин намудошам биненда ҳамаш аксия шудагай. духтаро биёен. грандиозная аксия рафтеса. духтаро бовар кунен аксияи беҳтарин дар Престиж барои фарзандои шумо. аксия идона духтаронашам ҳастай писаронашам аст бори гуанҷӯ. нигоҳ кунен ино хучун распродажа шуда буданд бори 70-80 сума 45 сомон шуда буд. ҳозир бошад барои ид боз ҳам аксия кардан 10 та гирифтен ку 35 сомон мешад. мана марҳамат ҳам писаронаш ҳастай ҳам духтаронаи фасонш размеро бошад ҳам майда ҳам калон то подростковира размеро ҳастай. бовар кунед 70 сомона футболкае ки ин қадар арзон шудагай 10 та гирен 35 сомонаи. марҳамат биёен. бозори Корвон тарафи Тило бозор подвали 6-ум дарвоза мағозаи Престиж. иҷа да инчунин духтаро нигоҳ куненда чиха футболкаи фасон бисёрай нахе куртачо омадагиай ино чанд плай ина дидена чихе хушрӯ куртачо ина ё чи дидена ина ми ҳамаш размерои калонай 10 та гирен ку 35 сомон мешава. и хели аксия ягон ҷода нестай. тамошо бино ҳатман Престиж омада
тамошо карда харидорӣ кунед. Мана марҳамат иҷадам футболкаҳо ҳами хел 45 сомон 10 та гирен 35 сомон мешава. Ҳамаш бори туркию бори гуанҷу. Марҳамат духтаро интихоб хеле ва хеле зиёд. Аз ин тараф тамошо кунед. Иноам ҳамин нарха. Ино ҳамаш 45 сомониян. Агар 10 та гирен ҳар хела мисол мекунед 10 та меша кадом меша гирен 35 сомон меафта. Марҳамат ин шанс аз даст надиҳед. ҳатман престиж биёед. Ира бинен духтаро чихо борои фасон овардян престижда. Мана двойкачои хушрӯ платюшкои фасон ҳамаш бори идона. Акция рафтестай ҳар он чизе мехарен бо аз он нархое ки будан арзон мешаванд. Марҳамат биёен ҳам духтарона ҳам писарона либосакои беҳад зиёди хушрӯи идона омадагай. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 6-ум 7-ум дарвозара подвалаш духтаро марҳамат ира бинен интихоба бинен подвал мағозаи престиж. Мана марҳамат ира бинен бора бинен чихо хушрӯи зиёдатиша нархоша мефаҳмонам. Платишко чанд сумиши 90 сом, 130, 65, 55. Диден 65 сомон, 55 сомон, 90 сомон инам хел платишкои фасони хушрӯ. Иҷада нигоҳ кунен. Брукои тобистона омадаги ҷинсои саб бука китинак. Марҳамат ҳам духтарона ҳам писарона. Ини қисма бинен охир платишкора бинен. Аҷоиб хушрӯ. Кадомиша нархоша нафаҳмиден. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Нависеншона мефаҳмонантона марҳамат ира бинен. Панамочкашкати иқа хушрӯчаяй. Ира бинен охи буракои бовар кунен. Беҳтарин овардагиам престижда. Марҳамат духтарона писарона размерои майда калон. Кадомиш дар кора биёен аз наздик бухтон бинен. Баъд кепкоям хушрӯа. Кепкои фасон овардиан духтаро нигоҳ кунен. Мана марҳамат иҷада ози кофточкои новинкашонам нишон битиё. Мана ина хел кофточкоям ҳастай. Ино кофточкои Зулайхоном дора. Я оригиналоша нигоҳ кунен. Оригиналош ҳамашам хел қабат сангча доштай. Пижамаошона бинен муслини тозая. Нархошон ай чанд то чанд бошад? 65 сам мешава. Мана дидена аз 65 сомон сар мешава то 95 сомона муслинои тоза майчинои оригинал. Хулас биёед. Дӯстони азиз дидена 6-ум дарвозара подвалшай байни 6 ва 7 мешава. Тарафи Тилобозорина подвалш мебиёен ростаки мағозаи престиж. Иҷада аксияи грандиозни рафтестай нигоҳ кунен. Ҳар он чизе ки мебинен арзон шудагия. Диден духтаро беҳад буракои хушрӯ доранд, буракои новинка доранд. Марҳамат успед кунен тамом нашида биёян. Ҳози барои ид боз ҳам арзон кардагиян. Инам чизе ки мебинен боз ҳам арзонтар шудагияй. Мана дидена чихо хушрӯ беҳад фасон усбестен. Ина духтаро нигоҳ кунен. Мана 45 сомон 35 сомон хулас ҳама намудуш ҳастай биёен престиж.